Салом алейкум дам ва подписчикои канали Абдулло ТЖ. Хубе созе бародаронам гап нестай одамое ки дастгирӣ мекунед комментариҳои беҳтарин менависе. Ай рӯз аэропорт омадед ва омадем барои нархи навои билета фаҳмидан бародаронам. Одамое ки ҳами саҳар барои ҳамин рӯза мақсад як бародар саҳар занг зад ки бояд ки срочно барои ҳамин рӯза мегирифт ирӯз ду рейсаята рейси саҳарина ва яктаи дига рейси бегаҳ мепара сомон аер Москва душанбе саҳарингинаша 33500 ва бегаҳингинаша 29200 мақсад ки ҳамин рӯз дастсрочно ида ҳамин нархҳо меёвем бародаронам. А уже рейси саҳарингинаш сар шуда бародаро регистратсия гузаштаистиян рафтаистиян. В общем нарх навои билетам душанберам уже бозӣ кардестаи уже то охирои моҳа қимат шуда уже мақсад ки ресторам дабаид кардестиян дина якаса занг зад ки 18 бояд рейс дига дабаид кардагиян камтар арзонтара ки аваям 22500 23600 ҳамин нархҳои бародаронам. ҳар рӯза дар видеомон мегӯем ки мақсад 20 кило багаж 7 кило ручной мумкина духтарша фарқ надорад дар ки ҷое ки месупорем ҳеҷ фарқ надора мақсад дар территориётон клиника ҳам боша мешавад ё ки ай дига шаҳрам через посадка мегирем мақсад метавонем ки ҳамон то течение ки 72 соат деистивод мекунад ҳамон теченияда шумо биёен регистратсия эҷа бигзарем барои бародаронам. нарх навои ӯзбекистонам хайчи хеле ки мардум бисёр рафта одамо бисёр рафтан камтарак нархиш хест ки 13-14 таши хай ҳаста 12 та мегӯ ку рейсҳои ӯзбекистонам самолётиш класс дора мақсад рейсҳои арзонаш ҳастае ки А класс Е класс вақте ки мақсад ҷора мегиранд камтар мемона ҳамун самолёт бо қиматтар мешавад камтарак нархиш. баъдан бародаронам дина авиакаса мақсадам шиносам графикаша рӯй кард ки ай жуковский билетҳои ӯзбекистона арзон сар доданд ки 9-10 ҳамин нархҳо Ташкент Самарқанд ва общем надорад жуковский ҷои духтарсупорӣ надорад яке метавонед ки дар территориётон биспоред духтартона баъдан инҷа парвоз кунед через ӯзбекистон. одамое ки роӣ кардем 100% рафтан расидан бо телефон мон кардан ки мақсад ҳамун рӯз фуромадан мега фуромадем 7-8 такси прилагат кард ки мебарем ба Ташкент ба границаи Хуҷанда бе ягон проблема рафтан расидан. Нашуд проверка мегӯянд хай ки ози проверкаам нестай по-любому то 15 миллиона сахт нестай свободно мегардем любой одамо мақсад свободно мегарданд кама дига ҳами якта нимташа проверка кунам остальниш 100% лекин баъди 15 миллион баъд конкретно проверка мешавад мақсад баъдан уже указ тамом мешавад укази ки то 15 миллиона буд баъд проверка соз мешавад. бисёр савол метавонед мақсад через Қирғизистон чихелай баъди мақсад вазъият амихали шид бародаронам дига ҳеч ка нарафт мақсад ама через Ӯзбекистоно прямой билет гирифтам дига ягон касам через ош нарафт ки мақсад мо айво пурсем ки вазъият чихелай дига. бародаронам ҳами савол додем ки ай Тоҷикистон омадан ва мо ҳам ҳамира пурсидем через Ӯзбекистон бисёр савол додем да мақсад через Ӯзбекистон омада мешавад ама ҳамин савола додем мега через Ӯзбекистон омада мешавад лекин Ӯзбекистон дуромадан ба мошина мемонад мақсад ки мошин харидна мемонад худаш самолёт Ӯзбекистон бо Ӯзбекистон Россия вообще қимат меғалта да он прямой ай Тоҷикистон Россия бигирем пухтара хали гап хабари нав дига ягон навигариам нест. билетҳои моҳи июн дар фурӯш нав омадай иншаллоҳ ки дар фурӯш буроя хабардортон мекунем. хай боша ҳаматон мақсад кардем дар билет милет дар кор боша ватсап дар нависа иншаллоҳ ҷавоб метавем бо комментариҳода номерои авиакаса номерои хидма ватсапша мемонад. боша бародаронам.